дар поёни ҳар сол вазорати фарҳанг озмуни ҷумҳуриявии китоби солро дар 6 номина назм, назр, публистистика, назми кӯдак, насри кӯдак ва тарҷумаи бадеӣ мегузаронад. Китоби рӯзномаи ҷумҳурият дар номинаи китоби публистистӣ беҳтарини сол дониста шуд. китоби мазкур бобоҷон ғафуров ва тамаддуни шарқ ном дошта бо ду забонҳои тоҷикӣ ва русӣ чоп шуд. дар маросими ҷамъбасти озмун масъулон зикр карданд ки дар ҳайати доварон, шоирон, нависандагон, рӯзноманигорону мутарҷимони маъруфи корозмуда ва монанди абдураҳмони абдуманнон раиси доварон, абдулҳамид самад муовини раиси доварон, рустам ваҳҳобзода, азизи азиз, беҳрӯзи забиҳулло аъзои ҳайати доварон шомил буданд. маросими ҷоизасупории озмун дар филармонии давлатии тоҷикистон ба номи Акашариф Ҷураев гузашт. ҳамин тавр ду китоби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, мероси имоми аъзам ва гуфтугӯи тамаддунҳо, Мавлоно ва тамаддуни инсонӣ ки нашриёти ирфони вазорати фарҳанг ба нашр расондааст, сазовори шоҳиҷоиза гашт. дар номинаи китоби назм мақоми аввалро китоби Сетории шоири мардумии Тоҷикистон Фарзона, ҷои дуввумро китоби Хандаи талхи шоири маҳбуби ватансаро Муҳаммад Ғоиб ва ҷои севумро китоби Тоҷик будан дар ин саро душвор асти шоири ҷавон умедбахш Бузургмери Баҳодур гирифтанд. дар номинаи назр китоби Як дарси аҳду вафои Кароматуллоҳи Мирзо сазовори ҷои дуюм, Имтиҳони қисмати Шодӣ Раҷабзод ҷои дуввум ва Қисоси Модагурги Ховари Пӯлод соҳиби ҷои сеюм гардиданд. дар бахши беҳтарин китоби публистистии озмун ба ҷои аввал китоби Бобоҷон Ғафуров ва тамаддуни шарқ фароҳамсоз Қурбонилӣ Раҳмонзода, ҷои дуввум китоби Сухан пероҳани ҷонасти Камол Насрулло ва ҷои севум китоби Рӯзи Президент нишони эҳтиром ба шоҳкориҳои Эмомалӣ Раҳмон мушарраф шуданд. дар номинаи китоби Назми бачагон ҷои аввалро ба китоби Бозиҳои Акбарҷони Латуфат Кенҷаева, ҷои дуюмро ба китоби Чистонҳои Сафар Раҷаб, ҷои сеюмро ба китоби Набераҳои Бобои Аламхон Кучарзода сазовор донистанд. дар номинаи китоби Насри бачагон ягон китоб ба далели ҷавобгӯ набудан ба шартҳои низомномаи озмун сазовори ҷои аввал ва сеюм нагашт. танҳо мураттиби китобҳои қиссаҳои хуб барои бачаҳои хуб дар 8 ҷилд ва қиссаҳои шоҳнома дар 4 ҷилд Илҳом Ғиёзов, корманди Энциклопедияи Миллии Тоҷик, шоҳистии ҷои дуюм дониста шуд. дар номинаи тарҷумаи бадеӣ низ ягон китоб сазовори ҷои аввал нагардид. ҷойҳои дуввуму севум ба китобҳои Ҳозирги замон Тоҷик Насрӣ дар тарҷумаи Амонбой Ҷуманов, Умедамро аз даст додан намехоҳам дар тарҷумаи Саидмурод Расулӣ тақдим гардид. муовини раиси ҳайати доварон, нависандаи халқии Тоҷикистон Абдулҳамид Самад дар бораи китоби Ҷумҳурият, Бобоҷон Ғафуров ва тамаддуни шарқ чунин изҳори назар кард: ин аввалину охирин китоби Ҷумҳурият нест ки бо ин шакл, мазмуну мундариҷа ва ороиши студенӣ нашр мешавад. пештар ҳам аз хондани китобҳои Садриддин Айнӣ ва Худшиносии миллӣ, Бобоҷон Ғафуров ва шинохти тоҷикон, Эмомалӣ Раҳмон ва эҳёи давлатдории миллӣ баҳра бурда будем. ҳамин тариқ китоби Бобоҷон Ғафуров ва тамаддуни шарқ ки дар он мақолаҳои дӯстон ва пайравони Аллома Бобоҷон Ғафуров аз кишварҳои Эрон, Чин, Русия, Покистон, Сурия ва Фаронса ҷамъ омадаанд, китоби сол дониста шуд.